علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر اهلیستان تینجای خوبه، سلامتی خوبه انشاءالله همه کسا. خب این ماشین مازدا سرحد اومدگی، انشاءالله ما اینا اومدیم با سرحده با شکو زگونش میخوان خدا خواهد با داشتی رحکی میکنیم. عمر چند خرک گذاشتن بچه؟ از اینکی ها 16 ساعت یکم کس نگشت دیپور میپور نیسته. تمام. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини яка реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. дӯстони азиз, ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳами бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле? ҳами я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред? ҳар ҳафта аста. саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон мондагӣ касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. бо дар комментария менависанд ки Акай Насимтеҷе навори нав кай мешавад. ина марҳамат шерои нар квартираи фурӯшӣ ҳаста, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Гипразем. яъне ки дӯстони азиз, як хонага мебошад дар сеюм этаж дар шаҳри Душанбе мебошад ва масоҳати хона 38 квадрати метр бардоро. нараша яъне ки 340,000 сомонӣ мега. боз гуфтагие ки савдои хуб ҳам дорад. рақамҳо барои тамос 2266 номери танҳо дастӣ дорад. ина бо диққат тамошо кунед, яъне ки дар Гипразем гуфтагие бардоро. касоне ки хонахар бошед, марҳамат ба ҳамаи аппарат занг бизанед, маълумоти муфассалтарашон аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳаста ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, кӯчаи Дӯстии халқҳо гуфтагия бардоро. чорхонага квартира дар якум этаж. масоҳати хона гуфтагия ки 115 квадратни метрай. дом худаш бардоро 6 этажа мебошад. ба ҳама чизу чорааш хади фурӯхта мешавад. нархи квартира 635,000 сомонӣ ки боз гуфтагия ки аз номи сомонаи ти гап занад, арзон теҷе арзон ҳам мекунем бардоро. муомилаи хубам дорад. марҳамат, хона бо диққат тамошо кунед. иншоалло ки маъқултон бошава. ҳатман дар номерҳои 5006 хади метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кушониён, ҷамоати деҳоти Ориён, маҳаллаи Қизилюлдуз гуфтагия бардоро. хоб 8 сотиқ замина масоҳати хона ва 4 дар хонара ремонтҳои хуб кардагиай. 4 тарафи, яъне ки ҳавли поли маҳкамай, ремонтҳои хуб. нархи хонара 475,000 сомонӣ мега. боз гуфтагия ки муомилаи хубам дорад. марҳамат дӯстони азиз, дар номерҳои 903 79 99 98 хади метавонед муроҷиат намоед.
дӯстони азиз, чорумин хонаи фурӯшиамон қарор дорад, яъне ки дар шаҳри Душанбе. Хонаи фурӯшӣ дар поёни аз Корвон автобуси 27 меояд, маршруткаи 41, маршруткаи боз яъне ки 265. Бозори Корвон яъне заправкаҳои Фирӯз рӯпарӯи молбозори нав гуфтагай. Аз роҳ то хонара 600 метр хона нав сохтагай. Ду дар хонаи тайёр бания дорад, ҳоҷатхона ҳам яъне ки дорад, кухни дорад. Дӯстони азиз, хона гуфтагай ки тайёрай. خب مرحمت کухниш гуфтагае ки яъне ки нимтайёре бародаро срочно фурӯхта мешавад. баъд нашои документош гуфтагае ки қарор дорад бародаро. ва дӯстони азиз, нархи хонара 160 000 сомон мегӯяд. гуфтагае ки илтимос беҳуда занг назанед. рақамҳо бароятон дар номерҳои 49 марҳамат метавонед дар тамос шавед. панҷумин хонаи фурӯшиамон дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдаки. ана 4 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 6 сотиқ замин аст. дӯстони азиз, хона худоса хай десен дар чӣ ҳолатай, криша часпондагӣ ҳастай. ана яъне ки хона дӯстони азиз бо семинблок мебошад. нархша 240 000 сомонӣ мега. хона тайёрай барои зиндаги кардан. рақамҳои соҳиби хона 903 99 22 99. марҳамат касоне ки аз ноҳияи Рӯдаки дар комментарий нависагӣ буден, хонаи арзон ба навор бигӣ, марҳамат метавонед дар тамос шавед. квартираи фурӯшӣ ҳастад, ки қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. марҳамат бародаро, кадоме ки аз шаҳри Хуҷанд квартира хар бошад, квартираи арзон ҳастад. дар шаҳри Хуҷанд гуфтагае ки тарафҳои автовокзали кӯҳна. духонага квартира дар 3-ум этаж мебошад. масоҳати квартира гуфтагае ки 42 квадратный метрай. нархша 245 000 сомон мега. ремонтҳои беҳтарин. марҳамат метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, ҳатман лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. раҳмат барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз, ҳафтумин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар ноҳияи Варазоб, Харангон, яъне ки дашти Хорузо ду гуфтаги бародаро. ду дар хона люкс ремонт қати туалет бания дорад. хона деэтажара, яъне ки деэтажара якум этажаш сохтагиай, монолитиш қати тайёр аст. подвал дорад, бассейн кандагӣ тайёрай. семени проблема қати мефурӯшем срочно гуфтагие ки иваз карда меша ба ягон мошин. 4 сотиқ заминай. нархша 300 000 сомон мега. боз кам таракам савдо дорад. марҳамат метавонед муроҷиат намоед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. марҳамат шербатчиҳои Кӯлоб, бо диққат тамошо кунед, хонаи беҳтарин аз даст надиҳед. дар шаҳри Кӯлоб қитъаи 4 маҳаллаи Заринқул гуфтаги бародаро 5 дар хона мебошад. масоҳати заминаш 8 сотиқ замин аст. яъне ки хона дар 8 сотиқ замин сохта шудааст. 4 тарафи ҳавли ба семинблок маҳкам кардагӣ, дарвозаам часпондагӣ ҳастанд. нархи хонара гуфтагие ки 295 000 сомонӣ бигӯ. ғарибачаҳо занг мезананд, боз гуфтагие ки савдои хубам дорад. ина марҳамат, фарқияте надорад ғарибача ё ин ки дур аз ватан ё ин ки дар Тоҷикистон ҳасти, дар киҷо ҳасти, метавонед дӯстони азиз ҳамин соҳиби ҳамин хонара занг мезанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ба хотири менатоима ҳатман яктаи лайка бизанед ва дар канали мо подписатсия кунед. агар аз киҷое ки хона дар коротон бошад, дар комментария бинависед, ҳаракат мекунем ба шумо кофтаёта пешниҳод мекунем. обязательно ки подписат карда бошед дӯстони азиз, ки то ин ки агар вақте ки мо хонаи гуфтагида ба навор бигирем, то подписат карда бошед, баъдтра сообщение меравад.
дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастек қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, ҷамоати симиганҷ ва деҳаи одилӣ гуфтагиай 3 дар хона мебошад, 6 сотиқ замини масоҳати хона ва нархи хонаро 150 000 сомонӣ мега. Марҳамат, касоне ки аз шаҳри ваҳдат хонаи арзон мегуфтем бо нархи 150 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибхона 901 09 79 87 қади метавонед дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, марҳамат дар ватсайи мо роя кунед, иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. даҳумин эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, тарафҳои 9 километр гуфтагиай ва аз 9 километр то хона 11 километр дур будааст. бародаро, соҳиби хона ҳамин хеле қайд кардаги астай. дар хонаи пастак дохтагӣ бо яъне ки хишти лоиқати 5 сотиқ замини масоҳати заминаш нархша 100 000 сомонӣ мега. марҳамат, рақамҳо барои тамос 079 68 98 98 қади метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, инаи хонаро гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор ва деҳаша, яъне ки кӯчаша маълум кардаги нестай, гуфтагӣ нестай. касоне ки бихараша, яъне ки интересоват кунад, марҳамат, бо диққат тамошо кунед ва лайкҳоро бизанед. дар ноҳияи Фархор 4 дар хона 8 сотиқ замина, нархи хонара 300 000 сомон мега. обу свет гуфтагия ки мушкилӣ надорад. кӯхони, баня, ошхона, алоқхона, яъне ки ҳамаи чи бордоро дорад ва наздикишда гуфтагия ки мактаб магазин ҳастай. 4 тарафи хона маҳкам кардагия, нархиш 300 000 сомонӣ. марҳамат, метавонед дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, 12-умин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 4 дар хона мебошад ва 4 сотиқ замина. обу свет гуфтагия ки мушкилӣ надорад. обу свет дорад. хона ремонтҳои хуб бо нархи арзон, нархи 185 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибхона 987 20 46 40 қади метавонед дар тамос шавед. боқии сарбаланду хонаобод бошед. шерои нар худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. ҳатман дастгирӣ кунед, дастгиришон пешаи мост. иншоалло ки чӣ хеле ки хона мехоҳед, бародаро, дар комментария банависед ва подписатсия кунед. интизор шавед, ҳаракат мекунем, хонаҳои гуфтагино ба навор мегирем. боқии сарбаланд бошед, худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. хайр, то видеои оянда.